хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 3 март дар Паём ТВ. дар моҳи январ дар Тоҷикистон 2 миллиарду 358 миллион киловаттсоат нерӯи барқ истеҳсол шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 324,9 миллион киловаттсоат бештар аст. тавре ба Авеста аз соҳаи энергетикаи кишвар хабар доданд, дар ин давра нерӯгоҳҳои барқии обии кишвар 1 миллиарду 734,4 миллион киловаттсоат нерӯи барқ тавлид карданд. соли 2022 дар кишвар 21,5 миллиард киловаттсоат нерӯи барқ истеҳсол шудааст, ки ин дар тамоми таърихи энергетикаи ҷумҳурӣ баландтарин нишондод мебошад. Тоҷикистон дар соли гузашта ба кишварҳои ҳамсоя ба маблағи 106 миллион доллар нерӯи барқ содир кардааст. дар ҳамин ҳол дар худи Тоҷикистон барқ ба аҳолӣ бо лимит дода мешавад. дар асоси натоиҷи соли гузашта даромади ширкатҳои мухориботӣ дар Тоҷикистон 15.5% афзоиш ёфтааст. ҳудуди 332 миллиону 300 ҳазор доллар даромад гирифтанд, ки нисбат ба соли 2021 474 миллиону 700 ҳазор сомонӣ бештар аст. даромади операторони миллии мухорибот Тоҷиктелеком, корхонаи воҳиди давлатии почтаи тоҷик ва воҳидҳои хадамоти алоқа 17.2% афзода ба 167.9 миллион сомонӣ дар моҳҳои январ-декабри соли 2021 ба 196.7 миллион сомонӣ дар ҳамин давраи соли гузашта расидааст. ҳиссаи операторони хусусӣ дар бозори хизматрасонии алоқа 94.6%-ро ташкил дод. то 1 январи соли ҷорӣ теъдоди корбарони интернет дар Тоҷикистон каме бештар аз 3.8 миллион муштарӣ ва теъдоди корбарони алоқаи мобилӣ беш аз 6.5 миллион нафарро ташкил додааст, ки беш аз 6.7 миллион нафарашон муштариёни фаъол мебошанд. Тоҷикистон ва Афғонистон дар як моҳ 4 миллиону 300 ҳазор доллар муомилот кардаанд. дар муомилоти тиҷорӣ бо Афғонистон афзоиши қобили мулоҳизаи содирот аз воридот ба қайд гирифта шуда 4.3 миллион долларро ташкил дод. шарикони асосии Тоҷикистон дар содироти коло Қазоқистон, Чин, Туркия, Русия, Эрон, Узбекистон ва Афғонистон мебошанд. Тоҷикистон ва Афғонистон асосан қувваи барқ, семент ва лавозимоти сохтмон содир мекунад. дар моҳҳои январи соли ҷорӣ ба нафақахӯрони Тоҷикистон 98.8 миллион сомонӣ, каме беш аз 9 миллион доллар нафақа пардохт шудааст. тибқи омор, шумораи нафақахӯрон дар моҳи январи соли ҷорӣ 1574 нафар афзода ба 764907 нафар расидааст. дар охири соли гузашта дар ҷумҳурӣ шумораи нафақахӯрон 763333 нафарро ташкил дод. афзоиш нисбат ба соли 2021 1.8% ё беш аз 13.5 ҳазор нафарро ташкил дод. соли гузашта барои пардохти нафақа ҳар моҳ ба ҳисоби миёна 257.5 миллион сомонӣ ҷудо шудааст. бидон ба маълумоти агентии суғуртаи иҷтимоии Тоҷикистон, дар ҷумҳурӣ аз шумораи умумии нафақахӯрон беш аз 159.1 ҳазор нафар нафақаи маъюбӣ мегиранд. шумораи онҳо нисбат ба соли 2021 беш аз 1.3 ҳазор нафар ё 0.9% афзуд. маблағи миёнаи нафақаи онҳо 325 сомониро ташкил додааст. соли гузашта барои додани нафақа зиёда аз 3.2 миллиард сум ҷудо шуда буд. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 3 март эълон кард. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 14 сомониву 45 дирам аст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1091 сомониву 43 дирам арзёбӣ кардааст. Бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1155 сомониву 61 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон 1842 доллару 82 сент муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent фьючерси Лондон 84 доллару 62 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightswitch олио Нью Йорк 77 доллару 99 сент муомила шуд.